Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. барои тамоми бародарон ва хоҳарон қиссаҳои ибратнокеро пешкаш мекунем, то дарси ибрате барои зиндагии ҳар яки мову шумо гардад. Собит падари ҳазрати имом Аъзам раҳматуллоҳи алайҳи буд. дар вақти пеш аз оиладориаш рӯзе аз ҷӯи ҷаҳе мегузашт, ки об себеро овард. себро аз об гирифта газид. баъд аз он дар хотираш омад, ки ин себ моли дигар кас аст ва ман чаро онро бе иҷозати соҳибаш газидам. дар фикр афтода ба ҷустуҷӯи соҳиби себ қадқади ҷӯҷа равон шуд. ҷӯҷа аз даруни боғ меомад. даруни боғ даромада соҳиби боғро ёфта аз ӯ пурсид, ки ман ба ғайри қасд ин себро газидам. аз шумо хоҳиш мекунам, ки ҳамин себро ба ман бифурӯшед ва ё ҷинояти маро бубахшед, то ки дар қиёмат дармонда нашавам. соҳиби боғ аз худо тарсид ҷавонмард ба ҳайрат монда гуфт, ки ман як шарт дорам. агар шартро қабул кунӣ, ҷурматро мебахшам, агар қабул накунӣ, онро намебахшам. соҳиб пурсид, он кадом шарт аст? соҳиби боғ гуфт, як духтаре дорам. кур аст, ҳам кар аст, ҳам гунг аст, ҳам шал аст, ҳам чулок. ҳамонро агар ба занӣ қабул кунӣ, аз даъвои себ мегузарам. собит фикри бисёр карда, ноилоҷ ба он шарт розӣ шуд. соҳиби боғ ӯро ба хонааш бурда духтарашро нигоҳ карда ба ӯ дод ва ӯро гуфт, ба фалон хона рав, зани ту дар ҳамон хона аст. собит рафта дари хонаро кушода дид, ки он ҷо як духтари соҳибҷамоле нишаста буд. дарҳол дарро пӯшида ба қафо баргашт, гумон кард, ки ин духтар нест. духтар аз хона овоз бароварда гуфт, куҷо меравӣ? баргард, ҳамон духтари ваъда кардаи падар манам, биё даро. собит гуфт, ваъда кардаи падар ин гуна набуд. духтар гуфт, падарам маро кур гуфт, аз он ҷиҳат, ки ман ягон номаҳрамеро надидаам. маро кар гуфт, барои он ки овози номаҳрамеро нашунидаам. маро гун гуфт, аз он сабаб, ки ба номаҳраме сухан нагуфтаам. маро шал гуфт, ба он хотире, ки ба касе даст дароз накардаам. маро чулок барои он гуфт, ки аз хона берун набаромадаам. бародарон, агар ҳикоят ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баранду хона обод бошад.